салому дуруд ба мухлисони барселона ва канали БАРСЕЛОНА. имшаб дастаи дӯстдоштаи мо дар дербии Каталония иштирок намуда бо дастаи ЭСПАНЬОЛ барои 3 имтиёзи навбатӣ мубориза мебарад. бозӣ бо ЭСПАНЬОЛ барои ХАВИ бояд хеле нақши муҳим дошта бошад ва на танҳо ба хотири он ки ин дербии Каталония аст, балки маҳз дар бозӣ бо ҳамин даста рӯзи 20 ноябр ХАВИ ба ҳайси сармураббии Барселона дебют намуд ки дар он бозӣ Барса ба шарофати голи задаи Мемфис Депай аз пеналти 3 имтиёз ба даст овард. Имрӯз мо дар бораи вазъи дастҳо пурра бароятон маълумот медиҳем. Дӯстон, футболи даставӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва мо метавонем дилхоҳ бозиро тамошо кунем. Бойтарин клуб Ньюкасл дар майдони худ Астон Вилларо бо Каутиньо пешвоз мегирад. Дар Испания моро дербии Каталония интизор аст байни ЭСПАНЬОЛ ва Барселона. Бозии марказӣ дар Италия мегузарад ки Ювентус ба меҳмонии Аталанта меравад. Кадом даста арзандаи мавқеъ дар Лигаи Чемпионҳо аст? Тамошои ин ва дигар бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСЕЛОНА. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. новобаста аз оне ки дастаи ЭСПАНЬОЛи Каталония таърихи бой дар футболи Испания дорад, мавсими гузаштаро дар секунда паси сар намуд. Дар мусобиқоти дараҷаи дуюми Испания ЭСПАНЬОЛ қаҳрамон шуда бо медалҳои тилло ба Ла Лига баргаштанд. Дар мавсими имсолаи Ла Лига натиҷаҳои нишондодаи ЭСПАНЬОЛ дар сатҳи миёна қарор дорад ва бо касби 27 имтиёз дар зинаи 13-ум қарор дорад. То мақоми иштирок дар мусобиқотҳои аврупоӣ онҳо хеле дуранд ва барои дубора ба секунда афтидан низ ҳамин тавр. Аммо бозиҳои ЭСПАНЬОЛ хеле хатарнок барои даста анҷом ёфта истоданд ки мағлубияташон хеле зиёданд. Аз дастаи Элче бо ҳисоби 2-1, аз дастаи Бетис бо ҳисоби 4-1, аз дастаи Атлетик Билбао бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрданд. Бо дастаи Кадис ки дар яке аз ҷойҳои охирини ҷадвали Ла Лига қарор дорад, мусовӣ 2-2 карданд. хати ҳамлаи ЭСПАНЬОЛ хеле заиф аст, зеро дар 27 бозӣ ҳамлагарони ин даста ҳамагӣ ба задани 23 гол мушарраф гардиданд ва хати муҳофизаи онҳо низ аз хати ҳамлаашон қавитар нест, чунки дар ҳамин 27 бозӣ 32 гол ба дарвозаи худ сар доданд. шогирдони Висенте Морено айни замон баъди силсила мағлубияташон барои ҳар як имтиёз то охирини сонияи бозӣ мубориза мебаранд, зеро эҳтимоли ба секунда баргаштанашон зиёд шудан дорад. беҳтарин нишонзани ЭСПАНЬОЛ Раул де Томас ки дар мавсими имсола бо задани 12 гол дар байни нишонзанҳои беҳтарини мавсим дар ҷои дуюм қарор дорад. эҳтимолан дар бозӣ бо Барселона ширкат карда наметавонад. Барселона низ дар оғози мавсим натиҷаҳои дастаҳои миёнаро нишон медод, вале ба шарофати ХАВИ Каталония мавқеъи худро иваз намуда ҳоло дар ҷои чорум қарор доранд. барои қаҳрамон шудани Барселона дар ин мавсим шаку шубҳаҳо хело зиёданд, зеро Реал Мадрид бештар аз 10 имтиёз болотар аз Барса аст. аммо барои иштирок дар Лигаи Чемпионҳо дар мавсими оянда шанс хеле зиёд аст, гарчанде ки рақобат барои ишғоли ин мақом хеле шадид мегузарад. дар 7 бозии охир Барселона ягон мағлубият надорад. баъди мусовӣ бо Осасуна, Севиля ва Гранада, шогирдони ХАВИ дастаҳои Малёрка, Элче, Алавесро шикаст доданд ва баъдан рақиби асосии худ барои мақоми иштирок дар Лигаи Чемпионҳо дастаи Атлетикоро бо ҳисоби калони 4-2 торумор карданд. аз ин бармеояд ки баъди омадани ХАВИ Барселона дигар аз ягон топ дастаи Испанияву Аврупо тарсу ҳарос надорад. дар авзанаи трансферии зимистона ба имзо расонидани Ферран Торрес, Адама Трауре, Пьер-Эмерик Абамянг ва Дани Алвес хеле муфид шуд барояшон. Торрес бо Трауре дар бозӣ бо Атлетико як партофти головар ба омурҳои худ илова карданд ва Дани Алвес бошад як голу, як партофти головар ва як корти сурх ба омори худ илова намуда акнун дар бозӣ бо ЭСПАНЬОЛ иштирок карда наметавонад. бо вуҷуди намудани Дани Алвес, ҳайати Барселона аз ЭСПАНьОЛ дида хеле пурқувваттар аст ва Барселонаро дар ин дерби фақат 3 имтиёз қаноатманд карда метавонад. Барселона аз мавсими 2009-2010 то ин ҷониб ягон бор аз дастаи ЭСПАНьОЛ шикаст нахӯрдааст ва ин омор бояд дар ин бозӣ шикаст нашавад. намудани Алвес дар бозӣ бо ЭСПАНьОЛ мушкилӣ эҷод мекунад ва бояд ивазкунандаи Алвесро пайдо созем. дар ин ҳолат бояд ХАВИ аз ду вариант истифода барад. агар Сержино Дестро дар мавқеи Алвес гузорад, ягон дигаргунӣ ба тактикаи бозӣ ворид намегардад, зеро фақат як бозингари дигарро иваз мекунад. вале ХАВИ агар Эрик Гарсияро
интихоб намояд, ба тактикаи бозӣ хеле дигаргуниҳои калон ворид мегардад ва дар ин сурат Рональд Араухо муҳофизатгари канори рост мешавад ва Жерар Пике бо Эрик Гарсия муҳофизатгарони марказӣ мегарданд. Ба замми ин хави пеш аз бозӣ иброз намудааст ки Дембеле як ҷузъи даста аст ва дар ин бозӣ ӯ ҳатман иштирок менамояд. Ба фикри шумо дӯстон, барои иваз кардани Дани Алвес хави бояд кадом вариантро интихоб намояд? Сержино Дес ё Эрик Гарсияро? Ва агар хави Дембелеро дар бозиҳо истифода барад, ин кори сармураббӣ дуруст аст ё ин ки не? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. Ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.